ҳамада салом алейкум дӯстон, хуш омадем ба канали Есим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман муаллифи канал Муҳаммад Шарипов. Имрӯз сешанбе, барномаи антидаҷҷол. яке аз беҳтарин амалҳое ки шахси мусалмон метавонад анҷом бидиҳад чие? албатта ки сафар ба хонаи Аллоҳ. Ва ин чиз ба ҳама шахси мусалмон муяссар намешавад. нафароне ки имконияти иҷрои ин беҳтарин амалро доранд чӣ кор кунанд? ин беҳтарин шанс аст. муроҷиат мекунем ба ширкати Парвозавия. тамоми усулҳоро ба шумо мефаҳмонанд. ба ҳаҷи умра ва фарзӣ ҷои худтон зайнид мекунем бо беҳтарин шароит ва нархҳои дастрас. марҳамат, фақат ба ватсапҳои ширкати Парвозавия муроҷиат кунед. 185% бовари қатъия дӯсто муроҷиат кунед. Ва дӯсто, хотиррасон кардан дар корае ки дар ин видео дар бораи якчанд нафар гап мезанем ва тамошобинда бояд фаҳмондан дар кор ки кадом аз инҳо даҷҷолай. дар ин дуруғ якта даҷҷолай. И ҳастай лангули. Просто козёли хубам. дигаро чӣ кор мекунам пас дар иҷа гап мезанем дар ин барнома мефаҳмед худтон. лайк модана фаромӯш накунем ва давом медиҳем. яъне ки як чанд вақти охир дар бораи ин се нафаре ки номшону дар аблошкаву дар номи видео ҳастай гапу чап рафтаистай дар интернет, асосан дар бораи бародар Қадами Қурбон. ягон касае кор зид нестай. якмаш дуюмаш ки рақосае ки бо и рақс кардесай. ман истодум интизор шидам ин моментора якумаш давраи хайпаш бигзара, ҳама дар ин масъалаҳо гап зана, бинем чӣ меган чӣ намеган. баъдан хулосаи худмона бубурорем, ҳам видео аз хайп берун мешава, ҳам яъне ки ҳамин тариқ мо мефаҳмем ки лицемерай, ки ҳақгӯай, ки мехоҳад ки аз ягон мавзӯъ хир карда биқапаву просмотр бигирад. ҳастанд одамое ки ҳатто дар бораи Қадами Қурбон якта не якчандта видео кардан ва ҳатто омадан нависонданд ки бародар дар бораи Қадам гап зад фалон беҳмадон дар ҳамон вақте ки ҳам мушкилиш буд. бале ман метавонистам гап занам дар ягон хабарҳои оқи падарски ё ки ягонта не, ман истодум чунки ин мавзӯъ муҳимае ки ҳама дар бораш гап задаистай. лекин мо фикр мекунем ки оё дар бораи силтавхонаи Сабур ҳама гап зад, ин ҷинояте ки дар дохилай фарқияташ чие? дар иҷа духтарака баровардан задан ягон ҷинояткор аз ҷабрдида допрос намекунад. момаҷон, шумо сари кира тов доданин? саго фарин задаги шамат адказ наминавай гап гуноҳта гӯш кита. Чра гуфтаста дахам бо ту чӣ провокатсия дорӣ? Хамча мома қатиш гап зан. ягон ҷабрдида дар ҳузури ҷинояткор гап намезана. ҳама гап зад. ки гап зад? ё ки магар дар уҷа поймол кардани ҳуқуқи одам нарафтаиста буд? агар ки аз ин тараф ҷинояти сабуктар боша, аз он тараф даҳшатноктар буд. баъд як паузаи кӯтоҳ пурра гап мезанем. чӣ гуна ки шумо медонем, мо як чанд муддат шид оғоз кардагем ҳамкориро бо ширкати Осмони Соф ки ино доранд билетҳои ҳавопаймо ба тамоми ҷаҳон бо нархи хеле ҳам дастрас ва ҳамчун агар аз номи канали Муҳаммад Шарипов муроҷиат кунед бо скидка мекунанд ва ба ғайр аз ин ҳамчун шумо метавонед ки сарҳад бигзарем бо ин ширкат. тезтар, осонтар ва бехатар, чунки ба воситаи самолёт мегзаронанд. Время летит, самолет улетит. марҳамат, муроҷиат кунед ширкати Осмони Соф. биёен истинаша гап мезанем. якумаш ма дар иҷа нуқта мемонам онеро ки ҳамчун як одам, ҳамчун як мисол марди чунин сини сол дабдагӣ, ҳамчун як марде ки қадородам мешиносаша, чунин рафтори ӯ хуб нест. ман рафторро дастгирӣ намекунам. гап мезанем дар бораи он масъалаеш ки баъди ин кор чӣ кор кардан, оё иш мутобиқат мекунад, оё иш туғрияд дар ҳамин ҳолат ё ин ки не. ва мо ира метавонем фаҳмида аз чӣ, аз дигар мавзӯъҳо мисол мегирем. бештар мара чӣ намефора? лицемерӣ, ноҳақкорӣ ягон ҷои пӯшидааш нестае ки гап мезананд нисбатшон ё ин ки ҷазо ҳам мегиранд баъзе вақт барои корҳошон. ягон духтаре ки мебурояд ягон дашно мекунад дар интернет, дуруст? усмон ибанов хча ба девнагӣ мепартива хча ист каҷала мекуна ранги кисизанш мекуна хчаку ё ки ягон рақсу ягон ва дигар мекунад, дуруст? ҳамин хел астае? танцуй بزمی جمشیدی ما را باز کن. قدمی قربان این لحظه خاطری ما و شما عزیزان را. лекин чӣ ба инаи хел одамо инаи хел дашно мекунанд ранги трактор ворӣ? занат бигум кисизанш дад кун. бародаро, аз тамоми бародаро, аз тамоми хоҳаро ман бахшиш мепурсам. маънаша фаҳмидӣ?
نمیشم او نزد سر سر این کسیزن اما چند باره من نویسانمش 1 ماه شدی کسیزن اما دروغگو گفتن که در زرامت بود نگفتن که دم بدم بود میکاو من نویسانمش کو این کسیزن اتوید نمیتا چی با اینایی خیل آدمو اینایی خیل دشنام میکنن رنگ تراکتور وری یگان گاب نیسته برای چی این همی سوال دا مرا جواب تیم برای چی نیسته برای قدم قربان برآمدن چندین تا ویدیوها شما رو تون سیاه میکنین شما به خاطر آنه که ویدیوهاتون پرسموت رو بگیره گفته کردین شما حق پرست نیستین اولا در موضوع قدم گپ زدن بسیار دایی بین شما بدن بله ایش خرید کردن نکره که بدن آدمای دستاینی یکیش دودریمو زراب که فکرای خیلی هم خوبی را گفت که من چندین سال در این باره گپ میزنم چندین سال ویدیوهای کهنه اما دارم که در موضوعی که او قید کرد توی رقصه میارن تمام جاش لبلی چای هم مسئله را ما چند سال پیش هم گپ زدگیم دیستیویتل همین خیلی چی با در توی معرکه ها مردم میبراره رقصه را که هم گودک تماشا میکنه هم زن تماشا میکنه هم پیر کمپیر تماشا میکنه هم نمازخوان و بنمازش تماشا میکنه چی با یگون کس گپ نمیزنه در این مسئله در بین توی همین نمود آدم پیدا نمیشه برای گپ زنه در اینترنت میبرن که گوتو لیتسی میرین شما روتون سیاه میکنین درباره دیگر آدم گپ زد که سزاوار ریسپکت هست این برادر دودی خدو از طرف شخصای نامعلوم برای که در یگان جو تک نیست که کیو را سمت کرده همین دو آدم ما در این مسئله نرمال نیست سالم فکر گپ میزدگی دیدم یک چند آدمای دیگری که بودن یا همش لیتسیمر با یگان تایگه در بینشون اگر دستانی باشه پس شما را من ندیدم همه برآمده گپ زن شده هر کس خچون ما خم داده باید که نظارت میکردیم که اون کار دیگه میکردن دیگر چیز در قدم قربان چسبیدیان ویدیوهای شما را زنا تماشا میکنن کودکا تماشا میکنن چی برد میگیرن ما نمیخوایم دیگرش او اینا نمیبینن نه اینا نمیبینن عثمان این بانو خچا با دیونگی می پارتیو خچا ایس کجالا میکنه رنگی کسیزانش میکنه خچا کو عثمان گوش کمارا پروس رنگی انسان ور گفتم که بچا ما کسیزان دالیچکامو دا تلگرام دشمن اقرات کم یک دیگرا لاو ترنگی کسیزانت کجالا میکنی کو کسیزانی نارکامان عثمان گوش کمارا بانگی بنوموز کسیزان پاسلتنی کسیزانی نارکامان دی تو میدونی کی اکسیزان گوش کمارا کسیزان دامی سیکا و صورتت نگاه که لاو ترنگی کسیزانت کجالا میکنی کو تا کسیزان پاسلدنی کسیزانی نرک کسیزان مرا گوش که بروتوت رنگی رنبای ساگی ما داویدگی کو کسیزان بروتوت نمیگیری تا کسیزان دات بومجی کسیزان زنی نمی آزی زن میگوی ندارم که نای زنی که میگیریش کو امیر ما بگو موخی تا کسیزان ما کسیزان ترا می نویسونم تا جواب نمیتی زنی ترا ما بگم ما کسیزان تا کسیزان ما کسیزان پاجیزن چورتی زنی تر نرکمان دا ما بگم زنای ترا ما میگم نرکمان کسیزان فهمیدی؟ ادک کسیزانت بگم کسیزانش داد که برادرو از تمام خواهرو من بخشش میپرسم نمیشم فهمیدی نمیشم او نزد سر سر این دوام داره خیلی مقصد وقتی که آدمایی که میبروین خطونا شخصی میگیرین که در همین ساحه ها و در همین باره ها گپ میزنین پس همه طرفش نگاه کنین برای چی خاطر شما یک طرف هم میمونین یک طرف دیگر را گپ میزنین یک طرف دیگر را گپ نمیزنین چی این مسئلهش چی با دست نمیرسه این مسئلهش غیرتت نمیرسه یا که از این مسئلهش میترسی پس او مسئلهش هم گپ نزن یعنی که همه آدمایی که میبروین گویا گپ میزنین گویا نظارت میکنین گویا که مسئله های همین خیل دغلی و فحشی و چیزا در اینترنت نباشه پس همشه گپ زنین همشه گپ نمیزنین عموما زنکتون بگیرین ما برادرها ممکنه که بسیاری هاتون مرا نفهمین مقصدی گپ نفهمین در چیه لیکن التماس فهمین موضوع های جدی هسته موضوع های مهمی هسته که امروزا در اینترنت میبراین خب میکنن یک موضوع نوچیزی میباره که اگر که تحش بکوی همه آدم نباید چونین مجازات کنن او را میبراین ای همه کسا کنواری میچسبن زنای تاجیک دخترای تاجیک برده لطگوب کردن در شرکتی آدمو خپای کو همه برای که ویا پول دارن ولاس دارن پول دار و ولاس دار در زور نمیرسه خب میکنی شرکتی مولوده ای که 111 از 100 چند نفر
муҳоҷири тоҷика бурда кидат кардагиян чӣ ба ҳама хапай ку ё ки и сарусадо неста и мавзӯи муҳим нестай ва ҳатто ба мисли инаи вори даҷҷолуш баромада ҳифз кард ҳама мавлудашона ва танҳо як расона баромада дар ин мавзӯъ гап зад и буд радиои озодӣ ки ҳамурам хела бо талошу кӯшиши зиёд ҳатто дархости мара қабул кардагӣ нестанд ки ман мехостум дар ин масъала гап занам қатъиён мехостум гап занам дар масъалаи вай дархостшон кардагим латукуби занҳо дар склади сабур қабул кардагӣ нестанд дархоста ҳоло ҳам яъне ки нигоҳ карда мешавад ки ҳар як ҷор нигоҳ мекунанд ки кияй гунahгор ки чӣ кор кардагия ҳа яъне ки бачани дандон агар ёфтӣ ҳаму да ба мечаспӣ агар камтар властдор боша камтар сумдор боша битона кам масад финансировать карда ягон чиз гап намезанен ма шуморо шум мебинем чунин одаморо одаме ки принсип надора одамеро ки ба пул харида мешавад одаме ки одама гунahгор будан ноки набуданша нигоҳ намекунаву мақомша нигоҳ мекунад ки дар ки ҷоя пул дора власт дора мардум тамошош мекунад қадр дора надора баъд аз ин ҷиҳат мебуроян гап мезананд ё бироен гап занен одаме ҳастен ки дар ҳамин кор худтона қуш кардагиен ҳамара гап занен ҳамара гап намезанед дона ба дона гап назанен чӣ ба ман дар аввал гуфтам ки дар инҷа се одам иштирок мекунад лангули усмон ва қадами қурбон ягона даҷҷолаш и лангулиай барои чӣ хотир биёен дар масъалаи усмон гап мезанем бо лангули баромада ӯра наркомана дигар гапҳо гуфта пас зад рафт фарқияти усмон лангули дар оне ҳастае ки ӯ одам чӣ коре карда боша накарда боша виҷдон дора яъне чӣ хел виҷдон ҳоло шумо мепурсед яъне ки одам метавонад дар ҳаёт хатогӣ кунад ман шахсе ҳастам ки одама хатогиша мебахшам одам метавонад дута ҳаракати бад кунад нисбати ту яке аз ин ҳаракати бада бахшида мешавад дигарша не барои чӣ хотир ва чӣ гуна ҳаракатҳои баданиё ин ҳаракатҳо категория доранд якум категорияш хатогиай гуноҳ баъди тавассути хатогӣ карда мешавад а дигараш асознанай категорияи дидаву дониста мекардагӣ мисол мегирем одам да пои ту ба ягон чӣ мезанад да бари пои ту як чиз мондагиай ӯра заданияй табар мераса дар пои ту хато мекунад ин одам бахшида мешавад а одаме ҳастае ки аз аввал чен дошт поитра ва сурд мекунад ва мезанад ин одам аз ин одам фарқ доранд яъне ки хатогиҳое ки дар ҳаёт усмон кардагиай виҷдон доштан ё ки надоштани ӯра аз куҷо мо мефаҳмем ҳо одами дангалиай ҳо одами дағал гуфторай ҳо одами сабукай не ки дар муқоиса ба лангули фарқияти усмон дар оне ҳастае ки усмон азҳазнават мекунад кори худша усмон ашибкаи худшад худш мебуроя гап мезанад ва ашибкае ки ӯ кардагиай барои насли нав барои бинанда як намуд сабаби намешавад ки бинандаам ҳамун ашибкаи ӯра бикунад наоборот сабаби мешавад ки бинанда ашибкаи ӯра накунад ба тарзи шеървори бофташ равистиш мондаву ки чӣ қадар бадбахтиҳоро ба сар мовард ай пишти кайф рӯз то рӯз рафиқҳои ҷониву ҳақиқӣ тарк мекардани ҷошона рафиқҳои нониву чинӣ мегирифт рифмаш монда чӣ хел зебо ҳарф задестае ки дар охир одаме ки агар дар ҳамин раҳ рафтанӣ боша ё ин ки боша агар аз ҳамун кораш даст мекашад гумон мекардам ки ба қувватами кайф мара не балки ман кайфа контрол мекунам вале дар анҷом хит кардам ки рӯма сиёҳ кадостам яъне ки одаме ки ҳамин ашибкара кардагиай сабаб мешавад ки дигаро бор накунанд ва имрӯз лангулӣ мехеза ира пас мезанад ба оне ки гуноҳай худш ба кала мегира азҳазнават мекунад ва ҳамара бо дарс метавад ки накунед лекин туи даҷҷол ягон бор ашибкаи худа азҳазнават кардагӣ ҳастӣ аз аввали конфликт то имрӯза ҳамаш да ту медонӣ ки гунаҳгорӣ дар туҳматҳо дар дашномот дар ҳамаш ягон тай ҳамира азҳазнават кардагӣ ягон тай ҳамира ба кала мегирӣ ана миҷадай мардӣ ана миҷадай виҷдон ман ин масъалаш дар бораи гап намезанам як далбаёбай бо мардум нигоҳ кунем бародаро виҷдони мо ҳамин одамизода виҷдонаш чӣ гуна кор мекунад ман дар барномаи нав гап задагим дар канали вип каналама дар охири видео дар бораш гап мезанам баъдан бародаро то охири видеоро тамошо кунед ҳамчунин мо дар оҷа розигириш зарондаистем 250 000 рубл тақсим мешавад байни бародаро падаромро баъдан мегум яъне ки одам дора сознание подсознание дидагиан шумо аппаратое ки дурӯғ бугӯ агар мехапа мисол кори дилқатӣ ё ки фишори хунқатӣ ҳамин чӣ хел кор мекунад мисол вақте ки тура пурсанд ки мисол лангулира пурсанд ки лангули ту ростгӯӣ агар лангули ҳо буга
аппарат нишон медиҳад ки дурӯғ гуфтаистед. яъне ки ҳамин кор чӣ гуна мешавад? мо дар бораи ҳоло виҷдон гап задастем, чӣ хел мешавад? мисол мегирем, ту дидаву дониста дурӯғ бугӯй, ин ҳамин чиз сафедай. Ту ради интерес аппарата подключат шай агар ради интересра пурсанд ки ҳамин рангиш чиай? Ту мегӯй сиёҳ. кори дили ту бе аппаратам, кори дили ту, фишори хуни ту дигар мешавад. яъне ки мағзи сар дар организм як процесси кории нава ҷорӣ мекунад. барои чӣ? то ошто ки ҳамин сияҳ буд, то ошто ки ҳамин сафед буд, ту сияҳ гуфти бароям хакор? бале. ака гӯш кунед чӣ гап мешавад дар мағзи сар баъди ҳамин кор. яъне ки мағзи сар тавассути чашм дид, қабул кард, дар мағз фармон дод, гуфт ки сафедай. вақте савол ба ту дода шуд, савола мағз обработка кард, ҷавоб дод сафед бугӯ. лекин ту мегӯй сиёҳ. мағз места мега ки бест ту лангулӣ чӣ ту? Просто ма козёли хубам. чӣ хели сиёҳ? ҳозир ман тара обработка кардам, гуфтам та сафед. ва дар дуруни мағзи сар сазнани бо падсазнани конфликт мешавад. сазнани падсазнани ду та маълумоти гуногун додастанд. кадомеш хато кардастанд ва дар дурун барои ҳалли ҳам масъала конфликт мешавад ки дар натиҷа процесси нав ворид мешавад дар организм барои кори барои ҳамин мушкилиро ҳал кардан. дар вақти ҳамин процесс рафтан одам хича ногувор ҳис мекунад. баъзе одам сирх мешавад, баъзе одам зиқ мешавад, баъзе одам хаб мекунад меиста, баъзе одам метарса, ҳар гуна ҳаяҷон ба вуҷуд меояд. ана ҳамира меган совист, яъне ки ҳоло мо фаҳмондам аз ҷиҳати научнаш, лекин ба химохат бигем виҷдон ку ҳастам хеле шунавидаган шумо мега ки тами дурӯғ мегӯй виҷдонат азоб намета. яъне ки азоби виҷдон яъне чие вабше худаш ҳамира мех мешавад, дида, қапида, ҳис карда мешавад. чизи охирон гуфтам ҳамон мешавад, ҳис карда мешавад. дар ҳолати дурӯғ гуфтан, дар ҳолати кори хато кардан, дар ҳолати гунаҳгор будан қабул накардан, виҷдон азоб метиҳад. яъне ки мағзи ту медона ки ту дурӯғ гуфтаисти, лангулира мағзш медона ки дурӯғ гуфтаистай. корира ки неправай, хича прав гуфтаистай. мағзаш медона ҳамира ва дар организмаш анан процесс оғоз мешавад то ки бибуроя бига ростша. фарқияти лангуливу усмон намеяй ки усмон мебуроя мега дар коре ки неправай мега неправай. лангулӣ не. чӣ гуна метона, чанд қадар одам дароз метона ки тоқат куна ҳамон азоби виҷдона. агар ки виҷдон надошта боша, фаҳмидин? одами виҷдондор муддати дароз тоқат карда наметона. ин одамо надора. яъне ки виҷдона падавлият кардагиян. аз кӯдакӣ ҳамин тариқ омадагиян ки одат кардагиян. ҳамин конфликти дохилие ки дар мағзи сар мешавад дигар рух наметиҳад, чунки мағзи сар медона ки ҳамин одам вақте ки сиёҳа сафеда мебинам, ман сафеда мегумша, пас аз занш медона ки ман сафеда мегумша, пад сиёҳ мега. одат мекуна уже. лицемер нашем бародаро. ҳамеша ростгӯ бошем, ростқавл бошем. ва чӣ гунае ки гуфтем бародаро, як масъалао ки ҳозир ҳоло мо гап задастем аз ҷиҳати научнаш, чунин барномаҳо дар веб канали ман мешавад дӯсто. веб канал ссилкаш дар комментария ҳастай ва мехостам як хабари муҳима дар ҳамин бора гап занам ки 250 000 рубла мо дар байни веб каналҳо тақсим кардаистем. барои чӣ хотир мо гуфтам, яъне ки мо дар якҷоягӣ бо канали саломтиҷӣ кардаистем. шумо билет намехарен. яъне ки байни обуначиҳои ана ҳамон веб каналҳои мо мегзарад. пеш аз рӯзи соли нав мо призоро аллакай тақсим мекунем. новаста аз оне ки ягон одами нави дигар подписатсия мекунад, дароҷа намекунад. байни обуначиҳои ҳамон дуруни каналҳо мешавад. ва шоҳ-ҷоизаш зиёрати хонаи Аллоҳ ҳастае ки ин корро мо вобастагӣ кардагем ба ширкати Парвоз Авиа. чӣ гуна ки шумо медонед, ин бародар бо ҳамин корро сару кор дора. ҳамин шахс як нафара тамоми расходаша мегира, роҳи равонаш мекунад ба хонаи Аллоҳ. агар ки шумо нахоҳед, метавонед ки роҳатона фурӯшем ба ягон кас дигар. абоқимондаи сумора чӣ гуна разиград мекунем, обуначиҳои ин канал медонам. агар ки шумо бихоҳед обуна шудан дар каналҳо, ссилкаи ҳар ду канал дар якум комментария закрепи чидагиай. ва агар ради интерес будонед ки дар ин каналҳо чӣ гуна видеоҳо мешавад, аллакай дар бораи канали ман медонед. аввалча гап задем чӣ гуна видео мешавад ва бо як порчаи дигаша тамошо кунед. ман дар бисёр видео гуфтагем ки муҳит хеле ҳам сахт опасния. дар аслам бисёр одамо медонанд ҳамин кора. табиатан ӯро ҳеҷ кас психологияро наомӯзондай. барои чӣ одамое ҳастанд ки тарафи ноҳаққа тарафгирӣ мекунанд? ҳаматон ҳамин кора мекунед, дар ҳама кортон ҳамин кора мекунед ва ҳаррӯза ҳамин кора мекунед. дар табиати ҳар як одам ин хатогӣ ҳастай ва оҳиста оҳиста агар муддати ҳафта моҳ ҳамин кор давом кунад, ӯ тамоман аз ақли худаш мебарояд ва ақли ӯ вобастагӣ мекунад аз ана ҳамин гурӯҳ. мозг дар сари хитай, но идораш дар сари ту нест. дар канали саломтиҷӣ боша ин гуна видеоҳо. зиндагиро дар замони мо бидуни ӯ тасаввур карда намешавад. ҳама орзуи ӯро дорад. ҳазорҳо нақша мекашем ки чӣ хел ӯро ба даст орем. баъзеҳо ба хотири ба даст оварданаш ба ҳама кор қодиранд.
вай қудрате дорад ки ҳамаро ба ту дӯст ё ин ки душман гардонад. ин чист ки дар зиндагии мо ин қадар муҳим аст. агар канало ба шумо писанд боша бидуроин обуна шавен. иштирок кардан дар розыгриш ин хоҳиши шумоа. шумо дар канало барои тамошо кардани хиди контентош ворид мешавен ва дар бораи розыгришиш ихтиёр дар хитона. бихоҳен иштирок мекунед, нахоҳен иштирок намекунед. фикри ахтартон дӯсто дар комментария бинависен. дар видео лайк мондана фаромӯш накунед агар ки ба гапҳои ман розӣ бошен. агар розӣ набошен бинависен барои чӣ хотир розӣ нестем. ва дар рӯи экран силкаҳои лозима тамошо кардани видеои нави охира ки дар рӯи экрани шумо баромадаги фаромӯш накунед. ва шахсоне ки мехоҳанд блогер шаванд марҳамат ба ин силка. таҷрибае ки аз соли 2017 то инҷониб ба даст овардагим ҳамаша дар як курс ҷойгир кардагим барои блогеро. касе ки мехоҳад блогер шава аз дараҷаи оғозкунанда то ба профессионалӣ ҳама саволҳое ки оиди блогерӣ дар шумо метавона пайдо шава ҷавоб аз ин курс мегирен. ҳамада хайр, муваффақият ба шумо то видеоҳои оянда.